салом алейкум тамошобинони канали Ghanib Life. Чӣ ки хонае ки мо мондем як ҳафта пеш $38,000. имрӯз боз як хонаи фурӯшии нави дигар бор дар ҳамон маҳалла дар ноҳияи Рашт. метавонед ки шумо баъди аз реклама тамошо кунед, дар борааш ҳамаш ҳаст маълумот. Салому алайкум ба подписчикои Ghanib Life. Ман Худоидозода Амриддин дар Москва зиндагӣ мекунам. Документҳоро дар як сумка будан ғалтондам дар рости гап. Дар даруни сумка документ паспорт буд, права қатъӣ гум шудаанд. Аз шумо хоҳиш мекунам видеоро ба мардум паҳн кунед. Кадом меёфт мукофотпулиам ҳастай. салому алейкум тамошобинони канали Ghanib Life. чӣ хеле ки медонем мо кам реклама мекунем. бародарони азиз, авиакасса мигрант, яъне ки касоне ки ба кадом гӯшаву канори дунё сафар карданӣ ва билет хариданӣ мехоҳед, аз ҳамин авиакасса мигрант билет харида намоед. яъне ки бо нархҳои арзон ба шумо билет мефурӯшанд. бародарони азиз, инҳо ҳам ютуб доранд, ҳам инстаграм. номи ютубшон Орзу юрист ва инстаграмшон авиакасса мигрант ва номерое ки дар болои экран мебинед 0909 охираш занг бизанед, аз номи канали Ghanib Life салом бигӣ, ба шумо билети арзон мефурӯшанд. бародарони азиз, ширкати авиакасса мигрант боз яъне ки ҳоҷӣ, касе ки ҳоҷӣ шиданӣ шуморо сафарбар менамоянд ба Маккаву Мадина. нархи бурдани ҳоҷиён аз Тоҷикистон $1800, аз Россия $1600. дар ин $1800 чӣ медрояд? 10 рӯза дар Маккаву Мадина, яъне ки сайргашт кардани шумо. дуюм, билет туда обратно дами $1800. гостиницату дар даруни ҳамин сум. ду вақт хурду хӯрок дар даруни ҳамин сум. транспорт яъне маршрутка дар даруни ҳамин. роҳбалад яъне ки сопрождающий. баъд визаш, яъне ҳамаи меё дар даруни ҳамин сум медоранд. бародарон ҳатман занг бизанед, аз номи канали Ghanib Life салом расонед. дар каналошон, дар инстаграмшон подписатсия кунед, бинед наворошон мондагиай. мақсад ҳастай ку ширкатҳо ё ки суратошон ҳастанд ки худшон ҳастанд. мақсад и бародаро ҳамаш худшон гап задагиянд. бо боварӣ метавонед бинед, занг бизанед, суҳбат кунед қатишон, ба боварӣ метавонед ки билет харида намоед. салому алейкум ба тамошобинони канали Ghanib Life. бародарон, хоҳарон, падарон, модарони азиз, чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум буд, як ҳафта пеш мо як хонара дар наздикии донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт мақсад реклама кардагӣ будем ки нархаш $38,000 буд. ва имрӯз як бародар дигар ба мо занг зад. ана ҳозир нигоҳ кунед, ина дарвозааш қатъӣ мо мерем медроем, бине маълумотҳоро ҳамаша ҳозир мегем. ина ин дарвозааш айдар медрой ҳамаш раҳош мақсад бетон рехтагӣ чотка ки мақсад лои чал набоша. участка 6 сотиқ, баъд бетони хона паҳмишон 9 метр, дорозишон 14 метр. хона дорои 5 комната мебошад ки меҳмонхонааш 5.5 да 3.5 ба фикрам, кухониш 3 ва дигар хонаҳош 4 да 5, ина михел аз 5 комната бигем иборатай. хона дутта ҳоҷатхона дорад, яктай тарафи меҳмонхонааш барои мардҳо, яктай тарафи кухонӣ барои занҳо. хона боз алов хона дорад барои нунбандии модарои тоҷик. аловхонаш наву замонавӣ. хона об дорад дар шланги CVD дар даруни хона мерезад. хона кухонӣ гуфтем дорад. хона баня дорад, фақат баняш кафелош нозада. хона мақсад пол, нилон ҳамаш задагӣ, плинтузо задагӣ. баъд ремонти хонаҳо шпакловка кардагӣ, как нада чотка, просто ҳамин курпаву мада мегирем, мерай зиндагира сар менем. хона дар қарибии донишгоҳ ай се тарафи ҳамин хона роҳи мошинай. мақсад аз раҳи главни ай тарафи дайро, ай синбо кучош, ай се тарафаш мақсад раҳ дорад ки мошин меояд ба дари хонара. дарвоза дорад, дару тризо пластики оҳанӣ, как нада. баъд бародарони азиз, нархи навоша гуфтем бо мегем ки $38,000 бо арзон мешавад. ба сомони курси доллар агар 1000 боша, хай ҳисобш мекунед хитон чанд мешавад. дар бораи нархи навош номерои акайна дар болои экран зангш мезанед, конкретни харидоро зангш бизанед
мақсад оед ки нарх навора пирсиданӣ, нархи ина мо мегем $38,000 бо арзон мешавад. Касе хариданӣ хай бо занг мезанӣ ватсап якайна дар рӯи экран қатиш нархи наво менем мере бо хунаро ай наздик мебине чӣ хеле ки мо гуфтем. Мақсад ов, аловхона, ҳоҷатхона, баня, участка ҳамаш ҳаст. Даже тори хунаш чи ремонт кардаги ами тори бинг меге ё ки чирдак меге даже ҳамунҷаша ҳам ремонт кардаги ба таври наву замонавӣ. Ба донишгоҳ қариб бихоҳед мегире дар донишҷӯҳо мақсад хобгоҳш меки нафурату зиндагӣ менавӣ. давом шахай дар ватсап якка менависе. Худованд ёру мададгор. мо ҳозир дар давомаш як овози наи ғарма мемонем. гӯш куневу хай тамошо кунед рафти навора. Худованд ёру мададгор.